болса мо бояд дуконе кушем ки дар маҳалламон беҳтарин бошад. ҳамаи маҳсулоташ тару тозаву сифаташ хуб бошад. мо хӯрокворӣ ва маводи шустушӯӣ мефурӯшем. барои ин яхдони хуб дар кор мешавад. ин қадар пулро мо аз куҷо меёбем? барои мо сармоягузор лозим аст. нафаре ки пул дораду идея надорад. дада, ин хел намешавад. одами пулдор аниқ медонад ки чиро маблағгузорӣ кунад. қадар маҳмадонӣ накун. мешавад. биё ба модарат ёридӣ. ин хел одам аз куҷо меёбем? ҳамин хел одам ҳаст. ӯ кист? шокири шикам. ӯ ба мардум пул қарз медиҳад. дар борааш суханҳои бад мегӯянд. ҳасад мебаранд. мегӯянд ки дар гапаш намеистад. дар рафти кор шартро ба хоҳиши худ иваз мекунад. ки инро ба ту гуфт? ҳамсояҳо гуфтанд. ёфти гапи киро гӯш кунӣ? ман абла нестам. ман аввал пешниҳод мекунам ки шарики тиҷоратиам шавад. агар ҳавасманд нашавад чӣ? ҳавасманд мешавад. агар нашавад ман нақшаи беро истифода мекунам. маҷбурам ки қарз гирам. ҳамин ки имконият шуд қарзашро бармегардонам. ба фикрат ин хел имконият ба зудӣ мешавад? дада, барои чӣ шумо аз бонк пул гирифтан намехоҳед? ин як кашолакорӣ аст. онҳо ба зудӣ пул намедиҳанд. барои онҳо лоиҳаи тиҷоратӣ пешниҳод карда кор ки ба мо бовар кунанд. гӯё тиҷоратро худашон сар мекарда бошад, на ман. хулас ҳуҷҷат талаб мекунанду саратро гаранг мекунанд. шояд шокир ба ивазаш гарав талаб кунад. боз бехона намонем. ту чиро мегӯӣ? кадом хона? хонаро ман ҳеҷ гоҳ ба гарав намемонам. дар борааш ҳамин хел овозаҳо аст. вале шумо пулро чӣ хел бармегардонед? чӣ хел? аз ҳисоби даромад? ин барои чӣ шумо мани қадар афтодед? шояд дар аввал дукони калон шарт нест? чӣ мешавад ки аз хурдаш сар кунем? аз худашам сар кунӣ мешавад. вале аз дукони карим калонтар бошад. карим ҷо чӣ дахл дорад? ягон дахл надорад. яке аз даҳонам баромад. сарфи назар аз кӯшишҳои падарам, нақшаи тиҷоратии ӯ диққати моро ҷалб накард. ба назарам бечора падарам ҳавоӣ яку якбора онро эҷод кард. салом бачам. саломатӣ чӣ хел? хонданон аст? ташвиш накаш бачам. аз ягон кас қарз накун. ман худам ҳал мекунам. ба куҷо? анурод тӯй дорад, бояд ба ӯ ёрӣ диҳам. дугона сабр мекунад. гузашин ва ман кӯмаки ту лозим аст. шин анаинаш чӣ?
شید شکوفا در نگاهت در نگاهت پر از گلگشت کدومش؟ برو جان براهت بهاری رفتیم دیگر گوش کن نیاید اگر یگان راه دیگرش نباشد بیا از پس این کار نشویم همین که امکانیت شد آنگاه دکان رو میکشویم دلم گواهی میدهد که قرض گرفتن از شاکر عاقبت خوب ندارد شاید از فکرت میگردی ناخوش شد بهارم میشکوفد در نگاهت در نگاهت دکان با ما چی در کن؟ گلگشت جانی من براهت پر از گلگشت جانی من براهت براهت لا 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 دادا شما با کجا؟ بارا؟ خیلیت یک بار بپرسیدی نه نزدیک است خودم میروم با نزد شریک تجارتی؟ هوشیاری ده سلام علیکم و علیکم سلام بیا دکه داروید؟ نه رحمت پدر در خونه؟ نه خودی اوزی رفت کجا رفت؟ با نزد یکه شکیر با اویان کار داشته دکه این خیل می شود یا کی؟ هد این خیل می شود خرج خیل чуноне ки мо интизор доштем танҳо нақшаи б ба кор омад خدا دا چاریز падарам ҳуҷҷатҳои қитъаи замине ки бо пули фарӯх харида будем ба гарав монд
ӯ боварӣ дошт, ки ба зудӣ пулро бармегардонаду ҳуҷҷатҳои заминро пас мегирад. гӯш кун. агар барои кушодани дукон ягон хизмате лозим шавад, гап зан. одам ҳаст. ана ба ин рақам занг зан. rahmat. یک دل میگه برو برو، یک دلم میگه نرو نرو، طاقت نداره دلم به تو چی کنم. سلطانی قلبم تو هستی، دروازه های دلم رو شکستی، و ایمانی یاره تو بر من ببستی، چشم انتظارم. شیرین بیامون سری مرا تو آرایش ده. ту хубаш худат ба кушнаи ҳусн рафт? تو از کارشنای حسنم خوبتر آرایش میدی. تو باید در همونجا کار کنی. ман мехоҳам ки ба курсои омӯзишӣ равам. من هم میخواستم، اما سروغ میگوید که همسری و باید که در خانه نشسته فقط کودک نگاه کنه. تو چی کار میکنی خوندن رو؟ داماد بای است. آینده در مرکز زندگی میکنی؟ زور؟ لا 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 бабаёча. азиз, тасаввур кун, ҳозир ҳамсоязан ба ман гуфт ки падарат бо мудири мағоза ҷанҷол кардааст. ана барои чи ӯ дар фикри кушодани мағоза шудааст. дар назди мардум қасам хӯрдааст ки мағозаи худашро мекушояд. яъне ин ҳақиқат аст. ту чӣ медонистӣ? азиз, фарух ба ман гуфт. бовариам наомад. ҳар боре ки ба ӯ занг мезанам, телефонаш банд аст. имрӯз акай карим ба хона омада буд. дадамам пурсид. гуфтам ки ба назди шокир рафтааст. аҷиб. ӯ чӣ мехоста бошад? шокир гуфт ки шумо ҳамаашро ҳал карда метавонед. ҳоло ман дар маҳалла гашта истодам. барои дукон ҷо мекӯбам. бале бале, насиб бошад ба наздики дуконам мекушоед. ман барои овардани бор ба ту хабар медиҳам. ман ба ту занг мезанам, ту бошад дар куҷо мегардӣ? як дақиқа, тинҷӣ аст? ҳамсояҳо ба ман гуфтанд ки чӣ гап шуд. ана сабабаш дар чӣ будааст? телефонро ба ман де ба азиз занг занам. аз худамро фаромӯш кардам. ӯ ин заряд надорад ку? чӣ? майлаш,
ба хонаи ҳамсоям мураббопазӣ меравам. бего гап мезанем. ба ӯ нигоҳ кун. боз модарат маро саҳар маҷбур кард ки рафта аз ӯ бахшиш пурсам. хуб шуд ки дар хонааш набуд. ҳама имконияти бурд карданро доранд. аз шумо танҳо акс ва шиноснома лозим аст. азиз итминон дошт ки танҳо дар сурати ба амрико рафтан метавонад муваффақ шавад. куш мебурдам. салом. телефони шуморо ба ман Шокир дод. ман ҷоро ёфтам. барои ҳуҷҷат кардан чӣ дар кор аст? чӣ қадар? хуб. ба куҷо равам? рафте. буро интизорам. ширин хайр падарат ку нагуфт. ту барои чӣ нагуфтӣ? шояд ҳоло ба ин аҳвол намезадем. бас кун. ман ӯро хоҳиш кардам ки нагӯяд. ту чӣ аз паша филм месозӣ? зафар, ту кореро сар кардӣ ки сарфаҳмаш намеравӣ. илова бар ин барқасди Карим. ин хуб нест. чӣ хел ман сарфаҳм намерафтам? ту фаромӯш карде ки ман дар соҳаи савдо кор мекардам. вале ин асри гузашта буд. ин мағоза Мелодия буд. шумо пластинка мефурӯхтен, на хӯрока. чӣ фарқ дорад? санъатам ғизои маънавӣ аст. салому алайкум. ва алайкум ассалом. ширин чӯрест? ростӣ ман метарсам ки ин навбат ҳам ба ягон моҷаро гирифтор мешавӣ. дар ёд дорӣ оқибати кори пешинат чӣ анҷомид? охир вай тамом кори дигар буд. ман аз куҷо медонам ки ин пирамида аст. на танҳо ман, балки тамоми маҳалла ба ҳамин дом афтида. он қаломон чунон гап мезаданд ки ҳама бовар мекарданд. тасаввур кунед чӣ қадар пул кор карданда? вале онҳо ҳозир ҳамаш дар маҳбас. дада, ман ба шумо гуфтам имрӯз Карими магазинчӣ шуморо мекуфт. Карим? шояд ӯ бахшиш пурсидан мехост. мураббо чашед? хулоса ман ҷои мувофиқро ёфтам. пагоҳ ҷоатояш тайёр мешавад.
مالک همروی عزیز با بازار رفته مسئله ساختمان انتخاب کرده. روسی یک مسئله مهم رو به شما حل کردن نمیتونم. نام دکان رو چی مونه؟ چی جای فکر است؟ نامش رو زفر مون. نامم شفاعت میکند کن. بهترین؟ چرا در فکر من ناومد؟ انا دیدی؟ یادگیر شاگرد دیروز دادم امروز گرفتم. انا اینش از آن تو کنی بینیم این چگونه زمین بوده است. از دستی ظفر بلا هم نمی آید، لیکن شاید با من راضی می شده باشد. چی گفتی؟ انیق